салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман бениҳоят мавзӯи муҳим аст ва дар ин мавзӯъам боз як видеороликро мемонам ки яъне барои шумо факт далел исбот бошад. ман ҳуқуқшинос ҳастам, собиқ адвокат ҳастам. бедалел бефакт ҳеҷ вақт баромад намекунам. дар асоси қонунҳои Русия ва Тоҷикистон ва дигар давлатҳо нафаре ки савол диҳад, дар асоси қонун, кодексҳо ман фақат баромад мекунам. ғайри ин видеоҳои ман фақат дар асоси саволҳои мардуманд. мардуми зиёд ки манро пеш мешинохтанд ва ҳозир мешиносанд ва ҳамон муроҷиат мекунанд, саволҳо медиҳам, проблема доранд. дар асоси анаму саволҳои онҳо ман саволҳоро ҷамъоварӣ карда баъд як баромад мекунам 5 дақиқа 10 дақиқа, то ки ҳамон саволи ман ба онҳо расад ва истифода баранд. ҳаминро гуфтаниам ки солҳои охир дар Тоҷикистон нуқтаҳои букмерӣ ниҳоят зиёд шудааст, яъне қиморбозӣ. ҳаминро намедонам падару модарон назорат мебаранд ё не. ҳатто занҳое ба ман муроҷиат карданд рӯзҳои охир ки шавҳарҳои онҳо ба ҳамон нуқтаҳои букмерӣ мераванд, пулҳои зиёдро бой медиҳанд ва баъди бой додан омада дар хона занҳоро латукуб мекунанд, фарзандони ноболиғро латукуби бераҳмона мекунанд. вақте асаби онҳо вайрон аст, зиндагии онҳо баъзеаш қариб ки вайрон шуда истодааст. зиёд занҳо ба ман муроҷиат доранд. баъзеаш телефон карда муроҷиат мекунад ки тилобориҳои доштам аз давраи арӯсӣ, аз даврае ки падару модар тӯҳфа карда буданд. айни ҳол анам шавҳар меравад дар ҳамон нуқтаҳои букмерӣ бозӣ мекунад, бой медиҳад. омада тилоҳои маро баъзеашро бурда фурӯхт, бурда боз бой дод, боз мехоҳад ки дигаронашро гирифта бурда фурӯшад. шумо бинед ки ба чӣ дараҷа омадаанд. ҳатто нафароне ки мард ҳастанд, соҳиби 2-3 фарзанд ҳастанд, оянда фарзанди онҳо чӣ мешавад? чунин оилаҳо мумкин оянда ҷудо шаванд. чунин оилаҳо метавонанд ки хонаҳои худро фурӯшанд, қарзидор мешаванд ва чикор мекунанд? бехонаву бедар мемонанд. ана баъд зану фарзанди онҳо дар кӯча мемонанд. зану фарзанд маҷбуран ба хонаҳои падару модар раванд, зиндагии яъне оилаи ҳамон бародару додари худро вайрон месозанд. барои ҳаминро гуфтаниам ки ғайри ин насли ҷавон бениҳоят зиёд дар ҳамин нуқтаҳои букмерӣ мегарданд. ман намедонам падару модар ба куҷо нигоҳ мекунед. падар модари азиз, шумо ба мактабҳои миёна ва олӣ бояд ҳамавақт бо роҳбарони синф, бо кураторҳои мактабҳои олӣ бояд дар тамос бошед. бояд ҳамавақт телефони онҳоро дошта бошед ва бидонед ки фарзанди шумо ба дарс рафт ё не. албатта фарзанди шумо баъзеаш фиреб мекунад ки ман ба дарс меравам, ба мактаби миёна ё олӣ. саҳар мебурояд, меравад, бегоҳ меяд, ман аз дарс омадам. шумо аз куҷо медонед ки вай саҳар то бега дар нуқтаи букмерӣ буд, яъне дар қиморбозӣ буд? шумо фаромӯш насозед. ва ё вақте ки нафари онҳоро мебарад ҳамсояе ё шиносе, як бор мераванд бозӣ мекунанд, каме пули муфт ба даст меоранд, ба одат мекунанд, баъд дигарбора касалманд мешаванд. баъд аз хона чикор мекунанд? оҳиста оҳиста чизҳоро дуздида бурда фурӯхта ба букмерӣ мераванд, ба ҳамон қиморбозӣ мераванд. ҳамин хел оянда аз рамкаи одамгарӣ мебароянд. онҳо савод ёд намегиранд. вақте рӯз то бега дар нуқтаи букмерӣ бошӣ, аз куҷо савод мегирӣ? ояндаи ҳамин насли наврасро бояд ҳам падару модар фикр кунанд, ҳам ҳамон роҳбарони дахлдор фикр кунанд ки оянда чӣ мешаванд ин насли ҷавон. вақте ки бесавод мемонанд, чӣ мешаванд? даст ба ҷиноят мезананд, даст ба дуздӣ мезананд, даст ба ғорат мезананд. мана шумо бинед ки дар шаҳри Турсунзода ба ҳамин қарибиҳо як таксист ронандаро 2 нафар медарояд дар мошинаш, хоҳиш мекунанд ки ба ягон ҷо онҳоро барад ва он таксист ҳам кори худашро карда мехоҳад барад ва ё камтар ронанда пештар меравад, аз ҳамон шаҳр берунтар меравад ва ин 2 нафар яке симро бароварда гарданашро бо сим мепечонад, дигаре 200 сомони ӯро мегирад ва ӯро корд зада мекушанд ва баромада мераванд. барои 200 сомон бинед ки ронандаро куштанд. ана ҳамин аҳвол баъд давом додан мегирад, зиёдтар мешавад. барои ин падару модари азиз, қатъиян назорат баред. фарзандони худро, чӣ донишҷӯ ҳастанд, чӣ мактаби миёна мехонанд, ҳар як дақиқаи онҳоро яъне назорати сахт баред ва онҳоро ҳамавақт бинед дар куҷо мегарданд, бо кӣ ҳастанд. вақте ки бо ҳамин бозиҳои ҳамин букмерӣ, яъне қиморбозӣ машғул шаванд, касалманд шаванд, онҳоро аз роҳ гардондан наметавонед. ҳамин хел онҳо умуман ба ҷиноятҳои вазнӣ даст мезананд. барои ҳамин ман бефакту далел ҳеҷ вақт ягон баромад надорам. ҳамаи баромадҳои ман дар асоси факту далеланд. мана марҳамат ҳози ман як видео мемонам, шумо ҳамон видеоро бинед ва худатон хулоса бароред. азиз ҳозир дар ҳамин ҷо эҳтимол истодем як душта фирмаи букмекерияй лаънат ба инҳоме хонума
این یک چیزی هست که در جمهوری همون جوانای ما را ناسالم کرده است. من میدونم قدر روبر یعنی گپ میزنم. این نسختون با چشم ببینید. رحمت به خیلی انسانو که چشم انسان مردم هم میکشویم. روبر اینجا است. انا بینید چه خیلی جوانان بسیارن دیدید؟ خلاص مسئله در اون است که همه جوانای ما را معارف تربیه میته، مکتب میسازه، در عین سینه جوانیشون، در عین به بلاغت رسیدنشون همشون در اینجا مختص. بینید چه خیلی جوانان زیادن. هر یک کلمه هم بازی میکنه جوانان ناسالم شده شما هم اصلا میشه. این امکانی بگه که من مثال اگر زیده بگه که گفت نادرسته. میم بای میتین شما میجانم، بای میتین با سمکوی میرین. با سمکوی میرین نم یابین با بای میتین. ما یک کل میکنم که امتزا در جمهوری بحث شمانده در جون برای نمه خبر مکه میرکستم جوانای ما را ناسالم کرده ملت ما از بین میروه خیلی کنیم